روز شما بخیر بینندگان ارجمند برنامه خبری و تحلیل اخبار آزادی. امروز سه‌شنبه 27 ینور است. این برنامه با تلاش خبرنگاران رادیوی آزادی در تاجیکستان و پراگ تهیه شده است و شما را با مهمترین تحولات روز آشنا می‌کند. نخست ببینیم موضوع اساسی نشر کدام ها هستند. مقامات تاجیک اصرار می‌ورزند که گوشت وارداتی از بلاروس و مغولستان با تمام معیارهای ذبح اسلامی جوابگو است. خدمات بخطری کار در صنعت اصرار می‌ورزد که خبری رسانه‌های بین‌المللی درباره فوت شهروندان افغانستان در یک کان تاجیکستان تصدیق خود را نیافته است. حجامه درمانی طفل 2 ماهه سبب مرگ این نوزاد گردید. پلیس تفتیش دارد که با چه سبب والدان جان کودک را به طبیبان مردمی باور کردند. تا حال تنها شاهدان پرسیده شدند. نتیجه را انتظاریم. نگرانی ها و پرسش ها درباره صفت گوشت وارداتی به تاجیکستان از کشور بلاروس که آیا آن واقعا هم از روی معیارهای ذبح اسلامی آماده شده است یا نه، یکی از موضوعهای صحبت خبرنگاران با مقامات گردید. چون در تاجیکستان نه همه آماده هستند گوشت استحصال بلاروس را بخرند و درباره حلال بودن آن میپرسند. این موضوع در شبکه ها هم زیاد مطرح می شود. در نشست خبری کمیته بخطری عضوقواری همکارم مولا رجب یوسفی از مسئولین شرح همین موضوع را درخواست کرد. گوشت بلاروسیا و مغولستان جای گوشت محلی را در بازارهای دوشنبه گرفته است. پیدا کردن گوشت چاروای محلی مشکل است. ساکنان هم ظاهراً به این وضع عادت کردند. بعضی ها از نرخ دسترس ستایش میکنند. 1 کیلوگرم گوشت بلاروس 75 و گوشت محلی از 100 سومانی بیشتر است. گوشت کدام کجا بسیار سر می‌خرید؟ خیلی گوشتی فرق نداره. شیشه کدامش که اومدم سومش نقش دسترس باشه می‌خریم. سال 2025 بعد بالا رفتن نرخ و کمچین شدن گوشت محلی، وارد کردن این محصولات از خارج یک بار زیاد شد. بنا به آمار رسمی سال گذشته به تاجیکستان 20,000 تن گوشت آورده شده است. برخی ساکنان تا حال درباره صفت این گوشت‌ها و شیوه ذبح چاروا سوال‌های دارند. اولی که آورده بودن مردم خیلی مقصد یک کم میگرفتن به خاطر اینکه اون قدر که معلوماتی نداشتن. حاضر اکثر مردم بسیار میگیرن دیگه. مثلا طلبات هست مردم دیگه به مال گرفته میرن دیگه. حالا میپرسن که گوشت کجا است؟ نه میپرسن که گوشت مثال کجا است، تازه کشتنش چه خیلی است. از روی نوارایی که مثال ما دیدیم حلال میکشن اما با دست میکشن. ولی همه خلاص بچه‌ها تاجیکی هستن در اونجا که میکشن حلال میکشن. ولی انا مردم وقتی که مثال گپ میزنم به مال گرفتن برن. واردات گوشت به تاجیکستان از موضوعهای اساسی در نشست خبری کمیته عضوقواری بود. رئیس این نهاد تلاش کرد خبرنگاران و از این طریق ساکنان را باور دهد که گوشت وارداتی به طلبات جوابگو است. وقتی که همون اصلا کارخانه دولتی و شخصانی صاحب کارو وارد میکنن، پیش از وارد کردن تمام طلبات‌های بایدوری رفته سنجیده دیده میشه. در اونجا میارن یا کارمند نمره و اکریدیتاسیون میکنن یا که اگر نرفت با همون صاحب چیز خیلی همون چیز و خاتمه چیزشون پیشنهاد میکنن که اکثریت این چوروایی که در آورده هستن یعنی طلبات ما همون مخصوص بچه‌ای که یا عیسای ماجرایی که از اینجا برده اونجا با طریق حلال کشته آورده است. سرتیفیکاتی اصلا سرتیفیکاتی حلالا زمان پیشنهاد. در همین حال نمایندگان کمیته بخطری عضوقواری از قاچاق گوشت به کشور نیز خبر می‌دهند. به اطلاع این نهاد سال گذشته 24 تن محصولات گوشتی بنابر جوابگو نبودن به طلبات بهداشتی نابود کرده شده است. طلبات سالانه تاجیکستان به گوشت تقریباً 390,000 تن است. وزارت کشاورزی تاجیکستان میگوید که در 11 ماه سال 2025 در کشور 375,000 تن گوشت استحصال شده است. ولی با وجود این در بازارهای دوشنبه پیدا کردن گوشت محلی مشکل است. مولا رجب یوسفی، شهلای عبدالله، آزادی، دوشنبه. مقامات انتظامی در ولایت ختلان تاجیکستان از مرگ سرباز در ارتش خبر دادند. مقامات میگویند که محمد سعید سعیدов خودکشی کرده است چون به اظهارات آنها با автомат کلاشنیکوف از پیشانیش تیر زده است. این دومین سرباز نیروهای مرزبانی است که در یک ماه اخیر به هلاکت رسیده و مقامات سبب هر دو حادثه را خودکشی نامیدند.
дар идомаи барнома мақомоти хадамоти бехатарии кор дар саноат мегӯянд хабари марги шаҳрвандони афғонистон дар як корхонаи металлургии тоҷикистон ҳақиқат надорад. ин хабар чанд ҳафта пеш нашр шуд ва то ҳол мақомот онро шарҳ надода буданд. гузориш аз Иршод Сулаймонӣ ва Барот Юсуфӣ. санъат раҳим раиси хадамоти бехатарии кор дар саноат ва кӯҳкории тоҷикистон кушта шудани 16 шаҳрванди афғонистонро дар яке аз конҳои ангишти тоҷикистон рад кард. дар мо ба қайд гирифташагӣ нест. мо дар ҷанбаси 6 моҳ ма иттилоот дода будам ки мода нест. гарчанде ки мо ба прокуратураи ноҳия, шӯъбаи корҳои дохилӣ, роҳбарияти комбинати металлургӣ баромадем, пурсиш кардем ки ҳамин хел воситаҳои ахборӣ омада баромада ки шаҳрвандои афғонистон дар ҳамин имна дар ҳамин ҷа ҳалок гардидаанд. ахборот нест. гуфтанд ки ин шаҳрвандо дар инҷа кор намекарданд. рад кардани фавти ин шаҳрвандони афғонистон дар ҳолест ки хабаргузории Афғонистон International дар як матлаб аз ду ҳодисаи таркиш дар конҳои марбут ба комбинати металлургии тоҷик дар ноҳияи айнӣ дар моҳи май ва ноябри соли гузашта бо нашри ному насаб ва аксу видео хабар дода буд. мо дар ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ мекунем. афғонистон ҳуқуқ бародар, афғонистон ҳуқуқ дорад чизе ки бихоҳад дар бораи худаш бинависа. ман шуморо дар бораи ҷумҳурии тоҷикистон гап задистам, дар бораи шаҳрвандои тоҷикистон гап задистам. расонаҳои афғонистон як далели марги ин шаҳрвандонро дар шароити ғайримеъёрӣ ва берун аз қоидаҳои фаннию муҳандисӣ кор карданашон ном бурданд. ба иддаои онҳо ҳамаи ин шаҳрвандон ба таври қочоқӣ бидуни ҳифз шудани ҳуқуқҳои корияшон вориди тоҷикистон шуданд. ҳарчанд раиси хадамот ин иттилоъро нодуруст номид, вуқӯи ҳодисаҳои дигари маргумир дар коргоҳҳои марбут ба комбинати металлургии тоҷикро таъид кард. ҳодисаи нохуш аст. санаи 3 июли соли 2025 аз соати 00 шаб то тахминан 01 дар қидаи кушоди рақами 1 ҷсп комбинати металлургии тоҷик, ҳамон ҷое ки шумо гуфтесед, ҳангоми истеъмоли хӯроки шабона дар утоқи сайёр вагон ки дар дохили он устои баҳс Ғайуров Такбир, идоракунандаи экскаватор Шамсиддинов Иззат, пармагар Муинов Ғуфрон, ронандагон Акрамов Баҳриддин ва Баҳовиддинов Фатҳулло қарор доштанд, фурӯ рафта зери ҷинсҳои кӯҳӣ монда ба ҳалокат расиданд. дар маҷмӯъ соли 2025 дар маъдану корхонаҳои тоҷикистон бар асари 46 ҳодисаи нохуш 40 тан ҳалок шуда ва 27 кас захм бардоштанд ки 8 воқеа дар нейрӯгоҳи Роғун рӯй додааст. дар миёни фавтидаҳо 7 шаҳрванди хориҷӣ низ ҳаст ки 5 тани онҳо чинӣ ва 2 нафари дигар аз Эрон буданд. аммо омори 16 шаҳрванди афғонистон дар ин рӯйхат ворид нашудааст. санҷиши мустақилонаи ин омор дар ҳоли мамнӯъ будани вуруд ба ин конҳо имконпазир нест. дар тоҷикистон беш аз 18,000 хидматчии давлатӣ аст ва бархе мақомот аз меъёри 5-солаи муайян шуда дар қонун барои ишғоли як вазифа хеле дарозтар кор мекунанд. ин яке аз мавзӯъҳое буд ки хабарнигорони радиои озодӣ онро дар нишасти агентии хидмати давлатӣ дар миён гузоштанд. намунаҳои кори бисёрсолаи шахсиятҳои мушаххас дар мақомҳои раҳбарикунанда зиёд аст ва баробар бо ин дигар гурӯҳи мақомдорон танҳо муҳлати аз рӯи қонун таъин шуда дар як вазифа кор мекунанд. чаро қонун нисбати мақомдорони муайян интихобӣ татбиқ мешавад? посухҳои мақомотро Амир Исоев шунид. ё меъёре ки як мансабдор ҳақ надорад бештар аз 5 сол дар як мақом кор кунад дар Тоҷикистон то куҷо дуруст иҷро мешавад? ин яке аз пурсишҳо буд ки дар нишасти имрӯзаи агентии хидмати давлатӣ садо дод. қоидаҳои ротатсия бошад, фармони президент дар бораи қоидаҳои гузарондани ротатсия ҷойваз кунӣ, яъне дар он ҷо тартиб ҳама паҳлӯҳои ин масъала танзими худашро ёфтааст. дар соли гузашта хато накунам 166 нафар шаҳрвандоне ки ба ротатсия фаро гирифта мешуданд ва ротатсия фаро гирифта шуданд. хабарнигорон аз роҳбарони ин ниҳод ба такрор пурсиданд ҳолатҳои аз 5 сол зиёд кор кардани мақомдорон дар як вазифа ба назар мерасад ва чаро чунин аст? баъзе ҳолат дар мақомоти давлатӣ нагаштани ҷойбазкунӣ ин бинобар мавҷуд намудани мансабҳои баробарарзиш
дар доида як категория бо назардошти талаботҳои таҳассусӣ мансаби ротатсияшаванда мебошад. ҳолатое ки намешад дар ҳолат мансаби мувофиқ нест ҳамон нафара ротатсия кунад. дар сурати холӣ гардидани мансаби холӣ ва бевар ё ҷавобгӯ будан ба категорияи ротатсияшаванда онҳо ҳатман ба ротатсия ба ҷойбазкунӣ фаро гирифта мешаванд. таъиноти кадрӣ дар идораҳои давлатии тоҷикистонро мухолифон ҷойбазкунии кадрҳо меноманд. чунин таъинот ҳар сол дар остонаи баргузории ҷаласаи солонаи ҳукумат зери унвони дилзанак расонаӣ мешавад, вале мансабдороне аз ҷумла баъзе раисону вазироне ҳастанд ки солҳо боз дар мақомҳояшон мондаанд ва ротатсия ба онҳо рабт намегирад. марги кӯдаки 2 моҳа баъди ҳиҷомадармонӣ дар қирғизистон баҳси табобат бо ин усули мардумиро дигар бора доғ кард. пизишкон мегӯянд ин навъи дармон бахусус барои кӯдакон хатарнок аст ва ҳушдор медиҳанд ки ҳеҷ гоҳ барои табобати худсарона ба шахсон ва муассисаҳои ғайрирасмии тиббӣ муроҷиат накунанд. хунгирӣ дар шароити хона бо дасти табибони худхонда метавонад паёмадҳои фоҷиаборе дошта бошад. як намунаашро дар гузорише мебинем ки ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. рӯзи 21 январ дар ин бемористони шаҳри узғуни қирғизистон як кӯдаки 2 моҳа даргузашт. пизишкон мегӯянд кӯдакро дар ҳолати вазнин ва бо мизони хеле пасти гемоглобин бистарӣ карданд. ба гуфтаи онҳо ба эҳтимоли зиёд вазъи кӯдак баъди ҳиҷоматдармонӣ бад шудааст. ҳарорати тифло 36.9 дараҷа буд. моро фавран ба оксиген васл кардем, кӯмаки аввалия расондем. сатҳи гемоглобини ӯ бисёр паст буд. ҳангоми омадани мо ягон хунравӣ мушоҳида нашуд. ҳарчанд пизишкон ба кӯдак хун гузаронидан, тифл субҳи 21 январ даргузашт. вақте пурсидем ӯ гуфт ки 5 бор ба он ҷо рафтем. 2-3 дафъаи ахир хунравӣ бас нашуд. мо 70 миллиграмм хун рехтем. вазни кӯдак 5 килову 200 грамм буд. саҳар аҳволаш бад шуд ва табларзааш гирифт. наздикони кӯдак гуфтанд онҳо натиҷаи колбатшикофиро мунтазиранд. аз рӯи анъанаи қирғизҳо пушташро бо теғ буриданд. ӯ чанд рӯз пеш вафот кард. дирӯз ҳангоми колбатшикофӣ гуфтанд ки маргаш ба ин захмҳо рабт надорад. ҳоло тафтишот инро равшан хоҳад кард. ҳодисаро пулиси ноҳияи Узғон тафтиш дорад. қарор ба натиҷаи бозпурсӣ вобаста хоҳад буд. то ҳол танҳо шоҳидон пурсида шуданд. натиҷаро интизорем. коршиносони соҳаи тиб ҳушдор медиҳанд ки ҳиҷома хатарнок буда ҳатто талафи ночизи хун метавонад боиси марги кӯдак шавад. Эта процедура остается неконтролируемой. ҳиҷоматдармонӣ бидуни назорат сурат мегирад. аз ин рӯ хатараш барои кӯдакон зиёд аст, зеро навзодон талафоти хунро хеле бад қабул мекунанд. дар ҳодисаи ахир кӯдак ҳамагӣ 2 моҳа буд. дар чунин ҳолат ҳатто 50, 100 ё 200 миллилитр хун метавонад марговар бошад. хавфи якбора паст шудани фишори хун ва аз кор мондани дил вуҷуд дорад. ин усули табобат дар қирғизистон ғайриқонунӣ аст. мебояд тибқи кодекси ҷиноӣ ҷазо дод. умуман бояд ба табибони мардумӣ муолиҷаи кӯдакон қатъиян манъ карда шавад. Она остается нелегальной, незаконной. дар қирғизистон ҳиҷоматдармонӣ ҳамчун усули табобат тавсия дода намешавад ва вазорати тандурустӣ дар ин бора ҳушдор додааст. бо назардошти он ки хатари сирояти бемориҳо тавассути хун вуҷуд дорад, барои истифода аз ин усули муолиҷа иҷозатнома намедиҳанд. то кунун мавридҳои зиёди фавти одамон дар пайи ҳиҷоматдармонӣ сабт шудааст. бинандагони арҷманд, барномаи ахбори озодӣ ба поён мерасад. хабару ҳодисаҳои муҳимро метавонед аз сомонаи радиои озодӣ ҳар вақте хостед пайгирӣ кунед. озодӣ.орг. инчунин саҳифаҳои радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ Instagram, Telegram ва TikTok-у Facebook ҳам барои шумо хабару видео ва аксҳои рӯзро аз ҳодисаҳо дар Тоҷикистон ва ҷаҳон пешкаш мекунанд. агар шумо ҳам хабару маълумоти муҳиме доштед ва ё шоҳиди кадом рӯйдода шудед, лутфан ба мо аксу видео ва паёми худро фиристед ва мо бо шумо дар тамос мешавем. сипос барои ҳамроҳиятон ва худо нигаҳбони шумо.